салом алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. подписчикони азиз, имрӯз мо баҳри шумо дута ғнажинаки ё шаканавор мекунем. ҳар ди ғнажинако молако биғизанд. бародарони азиз, баҳри ҳамин молоҳи мо як таи лайка дареғ надоре. касоне ки меҳмонанд подписатсия кунед, поделитсия кунед ҳамин наворҳои мо, то ки наворҳои мо баҳри шумоам баҳри наворҳои мо як таи лайка дареғ надоре. подписчикони азиз, анами мола тамошо кунед. хушрӯ беҳад молакои экономични гусалан хичонон беҳад ҳар вақт биқарафтаган гусалаш калон шикам мешудад, даста мезана. подписчикони азиз, ина шикам фурӯвардагӣ синаки хубам дора. ин рақами як. подписчикони азиз, хушрӯ тамошо кунед. ҳозир ман сина пари молам нишон метиҳем. мол майдарам ки бошам, моли ғавсаки хубе. подписчикони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 117 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. любое время любое соат метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, анами рақами як имо ҳай. хушрӯ тамошо кунед. иншоалло мо масъала аҳлишам нишон метиҳем, синашам меқапем нишон метиҳем. подписчикони азиз, ина синаи моло тамошо кунед. сини қафош беҳад мол сина шуд дора. подписчикони азиз, ина синаи моло тамошо кунед. чучпаша масъалаи беҳад синаки хушрӯ дора. ина тарафи қафошам подписчикони азиз ҳозир нишон метиҳем. масъалаи синаша беҳад халта синаки хуб дора. ина подписчикони азиз бибинед, дар чучпари мол гап нест. мол бародари азиз беҳад гусалай ёши баъд бихарафтаге. подписчикони азиз, хулоса ки мол анами молай ғнажинак беҳад ёша. ина масъалаи шохошам бибинед, дандоношоли ҳам дандонои гусалагие ки майда ҳай, ҳамун дандоноша бовар кунед. ҳамин пашми якум таваллуд шидаги ҳамин молай оли тамошо кунед. ҳамин як сол гузаштаги айда 2 сол шидаги нест мол. ҳоли подписчикони азиз, мол барвақттар биқарафтагие ки баъзе моло ҳастаг мо дар таҷрибамон дидем ки 2 солагӣ ровна дар 2 солагиш дар зоидагия. ишам худо рости дидагием. подписчикони азиз, боз ҳам такрор шуда рақамҳои телефон 117 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсаби имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. фикр ақидотонро дар зер комментария бинависед. сухана хуб шуда бигӯем. подписчикони азиз, комментария хуб шуда бинависед. иншоалло ки мо дар ҳаққи ҳамаи бародарои ки моро дастгирӣ менанд дуогӯ ҳастем. подписчикони азиз, анамин номри рақами як мол, нархи анамин мол подписчикони азиз 11000 сомон муомила дорад. доставка дорад. доставка аз ҳисоби канали Бохтар Сити ройгон. подписчикони азиз, фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. ина рақами як гуфтем гузашта. иншоалло ҳамита мегзарем ба рақами 2. подписчикони азиз, анамин рақами номри 2 мо ҳай. ина мо ба пеширам омадем. ишам биғизи кази хушрӯаш. подписчикони азиз, моло биғизишон аниқа гарантӣ доранд. 6 моҳа боло ҳам, 7 моҳарам на мумкин ки 7 моҳарам бошанд, барои ки анами номри як мона гусалаш беҳад калон мезанад. калон ая ки 6 моҳара хела мекови баъд даста кид мезана. подписчикони азиз, гусалои ҳамин мол хушрӯ ҳарчу хушрӯ даста мезананд, номри як калонтар мезанад гусалаш. ҳамишам 6 моҳа боло ҳаи поёне. подписчикони азиз, ҳозир ишам нишон метиҳем. масъалаи сина чочпарша ҳамаша бибинед. хичон гусала ҳандон. подписчикони азиз, ина подписчикони азиз, масъалаи чочпаша беҳад чочпараки хуб дора. синакша хушрӯ кардааст. ина айқафорам ҳамита мегардем. масъалаи синаша нишон метиҳем. беҳад синаки фасонаки хушрӯ дора. ина подписчикони азиз, синара айқафорам бибинед. халта синаки хубам дора. подписчикони азиз, як тай лайка дареғ надоре баҳри ҳами молои мо. иншоалло ки мола ҳарчанд молакои экономични як хоҷагири обод мекардаги моланд. нархи ишам 11000 сомони муомила дорад. дар як ҷоягирам подписчикони азиз моло савдо мешавад. тоқатухарам савдо мешавад. як бор ҳуи ки банд шавад я раҳ бигардам. мол беҳад моли шустияки зураями. боз ҳам такрар шуда подписчикони азиз, моло 6 моҳа боло биғизанд. нархи ҳар ди моло 11000 сомони муомила доранд. дар якҷоягӣ муомилаи хуб меша. иншоалло доставка аз ҳисоби канали мо меша. подписчикони азиз, як стойкаи моло тамошо кунед. иншоалло ки моло ҳарчанд молакои базебанд ёшан ёш. подписчикони азиз,
подписчикони азиз, дар охири навор мо чун ҳам вақта як дуои сарҷамона дар ҳаққи ҳамаи бародарои ғарибу мусофир мекунем ки ҳамаи подписчикони мо аксарият 90% подписчикони мо шахсан дар канали Бухтар Сити бародарои ғарибу мусофиранд. иншоалло ки ман шабаи рӯз дар ҳаққшон дуогӯ ҳастам. бе харидани моло ман бе чиша ба хотире ки ҳамин канали моро дастгирӣ менанд, мепирсанд, комментариҳои хуб менависанд. иншоалло ки доимо дар ҳаққшон дуогӯ мекунем. парвардигор баракат дар касбу кору ҳаёту зиндагишон насиб гардонад. омадани дидори падару модар, зану фарзандонашонам насиб гардонад. ризқшона худованд зиёда гардонад. то наворҳои оянда худоҳофиз.